ассалому алайкум тамошобинон ва мухлисони барномаи се духтаракон. имрӯз ман ҳангома ва дугонаҳоям фотима маликабону мехоҳем ба шумо афсонаи давлатчистро нақл намоем. ҳоло пазиро бошед, бо диққат гӯш намоед ва ҳикмати онро дарк намоед. буд набуд, як марди ба давлате буд. се писар дошт. рӯзе нисбат ба ин хонадон миёни ду ҳамсоя гуфтугӯе ба миён омад. ҳамсоя, мо ҳам мисли ҳамин ҳамсоя кор мекунем, заҳмат мекашем, ҳамеша дар тараддуд, вале ин ҳамсоя ба давлат асту мо не. ҳамсоя гуфт, сабаб чӣ бошад? Инро аз худи давлат пурсидан лозим. ҳамсояҳо давлатро ба пеши худ хонданду ба ӯ гуфтанд, давлат, сабаб чист ки ту ҳамеша бо ин ҳамсояи мо ёр ҳастию, бо мо не? Давлат гуфт, мехоҳед инро донед? ҳа, мехоҳем, гуфтанд ҳамсояҳо. ин тавр бошад, ман аз хонадони ин ҳамсоя рафтанӣ мешавам. бинед ки чӣ мешавад. Дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачаҳо нақл мекунӣ? майлаш, баъди ин давлат ба бое ки мехоҳад хонадони ӯро тарк бикунад, бой бо ҳар се писараш алоҳида маслиҳат карданӣ шуда аввал аз писари калонӣ пурсид, писарам, давлат аз хонадони мо рафтанист, ту ба ин чӣ мегӯӣ? рафтанӣ бошад равад, ба мо давлат не, тифоқӣ лозим, гуфт писари калонӣ. пас бой аз писари миёна пурсид, писари миёна ҳам гапи писари калониро гуфт. баъд бой аз писари хурдӣ пурсид, писарам, давлат аз хонадони мо рафтанист, ту ба ин чӣ мегӯӣ? Дугонаҷон, давоми афсонаро ту ба бачагон нақл кун. майлаш, давлат раваду тифоқӣ наравад, мо тифоқ зиндагӣ кунем, гуфт писари хурдӣ. баъди ин падараш ба назди давлат рафту ҷавоби писаронашро гуфт. давлат гуфт, ҷои ман хонадонест ки он ҷо тифоқӣ бошад. ҳамсояҳо ин гапро шунида гуфтанд, давлат ин тифоқӣ, дӯстӣ ва ҳамдилӣ будааст. дӯстони азиз, мо боварӣ дорем ки афсонаи нақл кардаи мо ба шумо писанд омад ва шумо ҳикмати онро дарк намудед. ин буд афсонаи имшабаи мо.